салом алейкум мардум. имрӯз қарор дорем мо дар хати фахробод. беҳад табиати зебо аст. ана бо ҷамъи кулли дӯстон омадагем. бинем ки беҳад бо ҳавои ватан зебо. ана мардум омадага истироҳат кесай болои катода, аз он ҷумла бародароимон ҳамаш омадиянд. оли якта рафти кора барои шумо нишон метам. ака иломшо повар дорем, ҳама чиз ҳунар меадисташ. ана казан кабоба сӯзондай навордоли бибинем, ҳама шахтон мефаҳмед. навори ҷолибай, лайкора бизанем. ана хай бо дарша ҳамаша барои шумо нишон метам. не ки омадем фахробод, биен бародарҷон, беҳад ҷои истироҳати хуб аст.